سرپرست برنامه چغچغ گپوچپ شرکت تنیس تیجی و آبهای آناتیس می باشد. چیست تگان ردنیکوی اوی چشمه آناتیس؟ اینجا باید نموده بخورم. خشو باید باشم. با مزه. در زیر ویدیو ссылкай د کمپانی را میمونم. مرحمت جلوی که درآمده خطونده استفاده بردم میتونه. السلام علیکم. سازم برادر خوبین تنجین شما این زمان در کانال چغچغ گپوچپ قرار دارین و با شما من автори همین کانال رستم اشرف. برای چی ما تصمیم گرفتیم که همین ویدیو را سیامکا کنم؟ من میدونم که این ویدیو رنگی ویدیوی دیگر پراسموتر نمیگیره، شاید که 10,000 شاید که 15,000 میگیره، لیکن من میخوام که این 15,000 آدمی که مرا تماشا میکنه مرا بشناسن که تا همین روزا ما چی روزا را گذراندم. چیزی که ما حاضر در همینجا گپ میزنم، چیزی که ما در همینجا گپ میزنم پول روز ادوشی از چیستم سرچ نخلی به یگون خیلی دروغ به یگون خیلی تیما پروسته چی هسته آنم خیلی نقلتون میکنم. مالی سال نوی 2020 برای همه شما مبارک شود و امروز ما با یک خلاصه آمدم که کتی شما کم ترک ای پیشی ای نزدی زورتر اسکرینیتر دوشیونیتر صمیمانه شناس شوم. گرچنده که بسیاری تا ما را میشناسین کیم چیم چیکارایم، لیکن به هر حال آدمایی هستند که شاید که نو подписаться کردین نو شناختین یا دماغ شید، لیکن ما حاضر полностью کم ترک درباره خودم معلومات دادیم. برای چی؟ برای که بسیار ژورنالیست‌ها، رادیو، بلوگرها و بسیار جورام даже ما خواستن اینترویو گیرن، لیکن ما همشون را отказ کردم. نمیدونم، ما خیال میکنم که یگان площадка نیست که щоб ما بیام در همونجا درباره خودم نقل کنم غیر از کانال خودم. в общем سر میکنیم. یا بار سلام علیکم. نام ما رستم اشرف. ما بلوگرم. قریب 30 ساله. 2016 سال блогерия сар кардам, яъне тозира уже 3,5 қариб 4 сол шудестай блогери кардастам. Лекин хиёл мекунам ки ҳамин нав яъда моҳ шид блогерия ёд гирифтам. 2016 сол дар Турсия будам, зиндагӣ мекардам, дар аэропортҳо кор мекардам. Дар уҷа любой намуд звездара медидам. Ливерпул меомад, Барселона меомад, Реал меомад, футбольная команда, Арда Турана медидам, Галатасарай командош, Полат Аленда, хеле актероя, ҳамаро медидам. завқи хеле суратгирӣ кард, чун хеле чизо надоштам. Ва як рӯз пешим Турсия ҷура омад, Паша Дюков, ҷураи гарини беҳтарини наздик май. ҳама мара тавсия дод ки гуфта ҳамин Турсияда мегади як звездора мебини, ҳозир гуфт блогери гуфт хеле дараҷаи зур дар карочи буромадеста, биё гуфт блогери кам хеле ягон хе звездора мебини, гуфт чӣ хеле кам снимат карда мегарди Исуса. ма гуфтам майли, гуфтам иқа завқам надоштам. вақте ки ман майли гуфтам, рафт ай магазин худаш лично суми худаш карди камерам харид, GoPro харид, ма канал ма ҳуй кард ва рафтем кардиш Анталия дамгирӣ. номи каналам жизнь таджика буд. канал ҳуй кардам, ҳамон вақт единственный як канал буд, канали Фарик буд. номи канали Фарик около таджика буд, баъду гап надорум шид. ба канали ма буд единственный ду блогере ки Фарик буду ма будам 2016 сол. баъди чанқа парвизи пудик дабру буромад, баъди вай нахеле умножаться карда буромада рафтам. برای چی 2016 سال سر کردستم موضوع کم ترک درباره بلوگرسکی دیتلنستی خدم، یعنی همی
кори хидам гап зада шумо доданем ки чтоб бисёриё меган эй кори осона ёфтани Исуси не бародар. Баъд блогерия ма барои сум сар накардам, барое ки ӯ вақтҳо ма тасаввур надоштам ки што ма ай блогерӣ сум кор мекунам. Вақти шумо блогерия як совет барои блогерое ки наван сар мекунем фикри вау ман блогер мешавам сум кор мекунам Исуси ганда хатои калон мекунем. Вақти ту фикри сум кардӣ мебиёӣ сум кор карда наметавонӣ. Ма ин кора чистами барои кайфи худам сар кардам. Ина 2-3 сол гузашта баъд сум коркунӣ сар кардам. Яъне чӣ гуфтанем? Шумо просто гирен барои кайфи худтон снимат кунем ва сум худаш мебиёяд. Сум мебиёяд ҳамон вақте ки вақти дар канали шумо качественный контент мешавад. А качественный контент кай мешавад? Качественный контент опыт карда мешавад. Яъне баъди 2-3 сол. Ҳамин хотир блогер шиди сразу вау баъди 1 моҳ 2 моҳ баъди 1 сол даже сум кор накарди напарто блогерия. Майли баъд хатои калони ма дар блогерӣ ҳамин буд ки ма контенти ирисӣ снимат кардан сар кардам. Яъне ки ма ҳамин Амиран Сардарова дидам, тамошо кардам, гандам контенташ маъқул шид ва хиёл кардам ки мара мози ирисӣ сёмка мекунам, ҳама мара тамошо мекунад, типа бозори СНГ медирам, мара ҳама тамошо мекунад, звезда мешавам Исуси. Ма хиёл мекардам ама хеле. Лекин хатои ганда сахти калонам ҳамин буд. Баъд ина ҳозир ина хеле фикр карда ҳамун 3 сол ақиб да зада ҳозир фикр карда истам. Мегум ки ма ким ки як мара бо ирисо тамошо кунам, ма бояд аудиторияи тоҷики хидма бояд завоевать кунам, яъне дили онҳо да контенти качественный карди бояд роҳ биёбам. Баъд майли хеле вақти уже тайёр меша ба ягон чизи ирисӣ снимат ки чтоб ягон кас дигар тамошо кунад. Хатои гарени ма дар ҳамин буд ки ма ирисӣ снимка кардам якон видеома. Где-то чанқа где-то ягон 1 сол зиёд ма ирисӣ снимка кардагим ки ана ман мебурам. Оста блогерҳо зиёд шида омадаан гирифтан. Чӣ хеле ки гуфтам 2016 сол мау Фарик будем блогер ва ӯ вақт блогерҳо набуд ва ай августи 2016 то августи 2019 ра ма 27 000 подписчик доштам. Яъне ки дар 3 сол 27 000 ма подписчик доштам. Чӣ гуфтанем ин гапм кардем? Ҳозир одамо любой намуд чиз сёмка мекунанд, баъди 1 ҳафта баъди 1 моҳ 30 000 40 000 просмотр доранд ва 30 000 40 000 подписчик доранд. Ма ҳайрон мемонам ва хиёл мекунем ки ҳозир уровени видеоблогинг як намуди тез рафтааст. Ӯ вақт ҳеч ка набуд ки як каса илтимос кунӣ, зора кунӣ ягон блогер ки биё мара реклама ки ҷура пура хеле гапо набуд. Тим боле ма як характер доштам ки ягон кас да то ҳамин рӯза нагуфтам ки мара реклама кунем, илтимос мара репост кунем. То ҳамин рӯза чӣ хеле буд ягон кас яке ай пеши худаш по-братски бикунам мекард. Лекин то ҳамин рӯза ма ягон каса нагуфтам реклама кунем. Ҳамин хотир ҳама блогерҳо да совет метам ки надавен пеши як кас мара реклама кунаген. Просто гирен контент кунен, качество за качество одам худаш мебиёяд, канали шуморо меёва ва мехоҳад ки тезтар ҳамун канали шумо да видео буромадан гирад. Баъд ма блогерия чӣ хел блогерӣ кардам? Ҳамин як видео сёмка мекардам, 1 моҳи дигар дам мегирифтам, дар Москва, Сочи мерафтам, Питер мерафтам, Исус такси мекардам, ягон ҷода кор мекардам. Ягон сума ёфтам, мерафтам ҳамун сума дар блогерӣ мезадам, ягон камера, ягон контент мезадам, ҳамун сума тамом мешид, мепартофтам, ягон 10 000 15 000 мегирифт. ҳамун канал бо 2 моҳи дигар хов, 3 моҳи дигар хов ҳеч сёмка намекардам. Баъд оста 2019 шид, яке бинам канали тоҷико бромадаестай, ранги паразит зиёд шидаестай. Иш буромад, бо чашао бара хеле нигоҳ кардам, ҳамаш ай канали ма да гузашта рафтаестай. Ман хеле истодам, гуфтам ки ма бояд сар кунам. Чӣ хеле сар кунам? Ма бояд як намуде биём ки любой кас бага ки ина омад.
ман як сол пеш як видео карда будам, вақти мара блогеров дар видеошон ҳар хел гапҳо мегуфтам, ман як видео кардам, гуфтам блогерҳо гӯш кунед, оли ман меём ва ай гудака то калонта ирӯзпага меём ҳамата майли инами ҳамата ай гудака то калонита беғарзи карол бо мегӯм ай гудака то калонита ай беғарзи карол боше. ҳамин гапа гуфтагӣ будам, бисёрид медонед ва баъди ҳамин гапам бисёрид гуфтем ки Исус шумо ту мара ҳақорат кардед. Леки ай гудака то калон ман шуморо эхе гуфтам, ман шуморо фалон мекунам гуфтагӣ набудам. яъне мебиём блогерия сар мекунам, блогерский контентам кати шуморо хеле зер карда пачақ кардам, мезгарм мерам гуфта ният кардам, ҳамун вақт гуфта будам. ина хиёл мекунам ҳамун вақт омад ва шумо ира прекрасно медонед. хеле на мақсад мондам, гуфтам мерам Тоҷикистон, либо ҳози ман сар мекунам, либо и одамое ки ҳози блогерӣ кардастан я намуди айма мегрезанд, ман инора дига дарё карда наметавонам. омадам, леки шароитам ганда безеб омадам. қарздор, проблема, банк, не банк, там семейное положение, там хонада проблема, хонада пул нест, хонада нол нест, ҳам хеле моментҳо короче. Ака бо блогерӣ канда кунад. Исна дидам, усна ягон вариант нест, единственный вариант ки ай ҳамин ситуация мебуромаданак фақат блогерство буд. леки барои блогерӣ кардан бо лой дар кора, оператор, монтажист, там исус мерай, все равно расход, ҳамун чиз набуд. баъд ҳами доди худо як вақт видеош дар гуфтагӣ буд ки мо блогерора поддержка мекунем, камера метем Исуса, прямо пеши ҳамун рафтам. доди худо гарени ҳамун вақт вручат кард, ҳозира вручат мекунад, айми хотир компания 221 суда рептиҷида ва ҳамун директорешда, яъне тида доди худо миннатдорӣ хидмат мерасонам ки агар ҳамун вақт талчоки доди худо намешид, мумкин ки ман вақт сдаваться мекардам ягон су Исуса. пеш доди худо рафтам, камера ҳама чи мада предоставлят кард ва контент выбор кардам. контент выбор яъне ки ман медонистам ки баъд ягон ним сол, як сол ҳамин чиз пеш меравам ва ай қафои ҳамин чиз ман бояд пул кор кунам по-любому. омадам полроз ютуби Тоҷикистон анализ кардам, як намуди анализ кардам ки ман бояд як намуд чиз кардам ки ҳамин чиз набошад ва прангда гарени ба чи доштам, завқ доштам. дар шаҳр як шава буд, шава ту буд, пранг мекард. не ки прангҳош ай нуқтаи назари ман одноразовӣ буд. ҳама видеош як ба як мезани, як ба як мезани, як ба як мезани. бовар ки ҳамин телефон ай 2015 сол дар даст май дрони заметкаст, як намуди проектҳо аста, ай ҳамун вақтҳо нависта омадагим, запис кардагӣ нестам. сар кардам видеои пранки арабуро бигара гирифтем, рафтем пранки арабуро сёмка кардем, монтаж кардем, партофтем. як ҳафта гузашт 2000 просмотр надорад, 10 рӯз гузашт 2000 просмотр надорад, як моҳ гузашт 3000 просмотр надорад. ман гуфтам гапаш нест, гирифтем як ду видеои дигар партофтам, ира кардам, ура кардам, иша кардам, уша кардам, пешехода кардам, просмотр намезанад. пул нест ҳар рӯз омада рафтан ё ки по городу продвигаться, просто ҳамин гаштандам даже шароит набуд. баъдам истодем, як хеле чихе рӯ афтода мешавад, чӣ мешавад, хона мебиёӣ, охи як намуди охи неприятно, все равно чихе бачаи калон як нон кади дромада наве, все равно неудобно. чихе падари раҳматӣ мегуфт, сынок, неудобно трусы через голову одевать, все остальное нормально. баъд оста интервью дагузаштам, рафтам, гуфтам ай ки интервью гирам, иша навистам, ишнос кард, уша навистам, ушнос кард, ваша навистам, гуфт фақат канали хидмда. хеле вақти просмотр надори Исус, ягон кас писанд намекунад. ман гуфтам гап нест, як намуди ҳамин
гарен гирифтан хичонаи Иисусу. Ман гуфтам майли гапаш нест. Яъне ки пранком нагзашт. Гуфтам ягон контент дига кунам. Ба гирифтам барона навистам. Барона навистам ки барон на самом деле барон будай. Гуфт ага 100%. Омадам кати барон интервью кардам. Интервюи гизалай бад шид. Лекин ӯ интервю тоиз ягон 30,000 одам тамошо карда, як қариб ним сол зиёд шид. Баъди барон кати доди худо интервью кардам. Яъне ӯ интервюам про рэп буд, яъне ки дар бораи рэп хит кардам ки аудиторияи рэп кам будааст, ҳеҷ ка тамошо накард. Дальше рафтам, гуфтам ягон пранк мекунам. Лекин все равно сум набуд. Ами сум ки набоша кори блогерӣ пеш намерава. Айхона биромадам, офтоб, гармӣ. Як сомо надорам, то офиси рептиҷира бурам. Ба омадам, як маъшуқаро ман кардам. Ман гуфтам хай чӣ хеле ҳаст, ҳамн хе. Бояд мавози як намуди ҳамин ситуатсия бояд биром. Маъшуқаро ман кардам, чиёра спринтера ман кардам, ки фуромад. Кондуктор фуромад, биши гуфт, нашиштам, ахе тов хӯрдам, ай упара. Шофёра гуфтам, ака мумкина дар гӯшат як гап бигӯм. Шофёр ҳайрон монд, хеле нигоҳ кард, хеле ка ҳа гуфт. Ман гуфтам, ака сум надорам, намебарӣ мара тот сума. Гуфт биши брат чика. Гуфтам раҳмат. Ай пара омадам, шиштам, бепил рафтам то ҳамун рептиҷира. Дальше бош ба хит кардам ки ҳамон хеле мешидааст. Ака дар Москва дар дигар давлатҳо мегардӣ, сумам надошта бош, ай метро мепарӣ ё ки там ису ягон хел движение мекунӣ, туғрия. Дар инҷа биши як сомо нате, ҳамон кондуктори чи дар дуруни ҳамон 15 нафар одам мега ки сағира мега пил надорӣ, чӣ мекунӣ мешинӣ мега, дар пеш ҳамон 15 нафар одам шармандат мекунанд. Ҳамин хотир ҳаминро ёд гирифтам, қариб гидета ягон 2 ҳафта ҳам рафта омадагим. ҳамон хел устоса 2.5-3 моҳ гузашт, ягон хел результат нестае. Ба як рӯз рептиҷӣ омадам, гуфтам як каналма тамошо кунам. ҳам хел каналам дуромадам ки якум пранке ки кати бига арабора кардагим 18,000 просмотр гирифтааст. 18,000 просмотр гирифта, як пранки дига кардагим, ай ҳамун просмотре ки буд я 3,000, 4,000, 5,000 просмотр дига чӣ шидааст, зиёд шидааст. Чашмом ҷекпот зад, як намуди вдохновиться кардам. Ман гуфтам ки ина гуфтам. ютуб ҳамун алгоритми ютуб ҳамун видеои мара гирифта, як тарафи дига да пафтагия ки уҷада просмотр задагия, яки бинам таги ҳамун комментарияи видео ягон 50, 60, 70, қариб 100 комментария шидааст. Бовар намекунам, ай почам то сар макон чӣ гирифтам, заряд гирифтам, ба худо як намуди заряд гирифтам. Ман гуфтам ки надо продолжать. Баъд оста ай қафои контентом шидан гирифтам. Барон кати вохӯрдам. Барон гуфт, ака гуфт марам кам-кам ҳамин тарафи блогерира қапиданим, ина шогирдом, ина офисам, ина компютер, ина камера. Ака биё ҳаминҷа корта будка, ин ҳамин шогирдом полностью дар ихтиёри ту. Шогирдоша гуфт, ҳамин брата гуфт, полностью хизматша кунед. Камера мега, монтаж мега, чизе мега, хизматша кунед. Ва ай ман хост ки просто кам-кам ҳамин шогирдоша опыти блогерским кади, короче, тахмин кунам, чи делиться кунам ҳамин қатаму. Гуфтам гап нест. Ососта мо командаи Авлодмедиа кади кор карда, ихе видео кардем, ухе видео кардем, иси кардем, уси кардем, иси кардем, уси кардем. Все равно як намуди шароит безеб буд. Бечора барон меомад, намедонам ай гиҷо сум меёфт, ай дадаш мегирифт, ё ки ҳамун ай ойликаш мегирифт. Ҳамин як сум дошт, 50 дирҳамша мо да бачаҳои Авлодмедиа да марам айваё дур накарда, як дида исусу мекард, ка шикамомо сер мешид, бо мезад мерафт бечора ай қафои корош.
ما قفای کارای خودمون زدیم 0 0 0 0 0 0 0 و یه روز جوالان زنگ زد گفت که روستی گفت چیکار داشتی؟ گفت بیا بریم یه ویدیو سینمات کنیم برای ما. من خونه خواب بکار بودم، برآمدم رفتم کاتیش. رفتم کیمچی سیام اپروس کایسته و میدونم که اپروس کایسته ایسوس کایسته. باید گفت ای پریکور کنیم. گفت من گفتم تو پریکور میکنی. گفتم بیا. گفتم ما یه چی سیام کنم. گفت چی؟ گفتم خیلی بک. گفتم موسیقی بعد دلش میبینه. گفت مالی کیستم. گفتم در کیستم 13 سومون سوم داشتم. 13 سومون. رفتم مغازین سراز автоматически رفتم مغازین. گفتم سلام علیکم. ای همه کالباسای ارزون کدومای همو را تین. گفتم و 7.5 سومون دا یک کالباسا بود است. همو را داد. من گفتم مایده کنین اپا. مایده کرد. 7.5 سومون دادم. 8 سومون دادم. 50 درهم زداچه گرفتم. رفتم 2 سومون دیگه را زوباشسکا گرفتم. با گفتم نه خیلی پلاستماسایی چی одноразовый ایکو. همو را گفتم به پلتین التماس دادن ما. ایش قلب پروژه گوشت خوک 9.5 سومون داماده غلطی دنگه که از 900,000 پراسموتر داره. بعدی همو اساسا سر شد لیکی دایجا یا مینوسی دیگه بود. مانیتیزاسیای ما قریب 1 سال محکم بود. اینمی چی پرانکویی که از در کانال ما هسته، چی ویدیویی که هسته، کروم اینایی پروژه های چخ گپ چپ دیگه همه ویدیوم پوستوی رفته گه. قریب 5 میلیون پراسموترم پروسا تک پریده رفته گه. یگان گرام سون کار کردگی نیسته. در آفیس اولاد میدیا کتی شاخر بدیم основном. یوسف شاخر بارون می اومد. گرچنده که باید کار میکرد سیانو می اومد ونیمانیا میکرد ایسوس میکرد بچه‌اش کاموتون سره ایسوس. میگفتیم ها سره نکی سر نبود. در تاجیکستانی خدمونیم نکی سر نبود. برای چی؟ برای که خیلی ما رفته ایام که سونای پرسیدیم یا نمود همه چیز در باید داشتیم که همه چیز ما در پل میتا. شکم و گشنه پرای کدست نه نویسته چیستیم که کنیم گفته میشتیم کاروچیم. و بارون می اومد یکون 100 سوم یا 150 سوم شام میکندم کاروچ میرفتم پروداکت هم میکردم آفیس هم میپردم رولتن مولتن نان سایسکا پایسکا اینم خیلی چیزا رو میگرفتم چی میکردم. بارون دایا دو میدادم که شاخر که اومش با قفای کارش او میرفت شاوش که در اونجا بودم. یه روز دایدم استای شاخر که گشنایم در آفیس شاخر گفت اکا گفت یکون چی نمیخریم. ما گفتم میخریم سوم نیست. و گفت هاز به من میام. گفت براتم. ما گفتم چیکار میکنی؟ یا تلفن داشت در تگ هم آفیس کم دورتر کرده یا مغازین بود رفته همونجا تلفنش بیچاره 5 سومون در زالوگ مونده یا نان گرفته اومده کتی 3 تا رولتن. ما گفتم اگه جا گرفتی؟ گفت تلفن ما زالوگ مونده. ما گفتم دیونه چی ایتن؟ گفت خیلی همه خیلی چیه؟ گفت تلفن میشوه. گفت شکم و سه شوه. گفت ای روز ما گذاره. گفتم مالی گفش نیست. آنم خیلی روز دو را گذراندم. اوستا کارمو جیم بیدو لیکن ای خاطری که ما مانیتیزات نداشتم پل سرانو نیست. سحر برآمده میرفتم شب خونه حرکت میکردم شب بیام که شب خونگی و چند خواب باشه شب نبینم چشماش زندگی نکنم نگم که ما همی به پاکت آمدم در پوستیم خونه. مرا نمیگفتن چی به چی آمدیم. ما پروستا خودم همه چیز قبول نمیکردم که بچه کلون خونه یا پروداکت آورد نمیتونم. چیزی از ما گفته استم این چیز ما یگان کس دا گفتگی نیستم. پروستا شما اودیتوری ماین شما را ما گنده بعد بلیس که قبول کردگیم و حوزی همه چیزی در درون ما هسته. همه چیزا کتی اودیتوری خودم کتی برادرای خودم کتی پادپیشکای خودم دیلیت سکرده استم. همو شرایط به پل به هیچ هولیم یا تا یا خیخ ریکلامو می برامد گرانیتسا گل برای موی سر برآوردن کیم خیلی ریکلامو توفتا بود و 2000 3000 میداد رسی
бовар кунед гишна ташна шидаги ма 2000-3000 да ягон вақт дар ҳаётам реклама гирифтагӣ нестам. Шахе мегуфт яка гишнаи мурдаисти хона чӣ неста дар тобистон яхда дар майка гифтан бача айта чӣ рафта я видео ка там биги ампула реклама ка ака тида дар кона боша ма дар ампул дар кунам. Мегуфтам не ма 15000 кам намезанам рекламама. Анам хе хидма меқапидаму меистодаму дальше двигаться мекардам. Всё равно чего-то не хватало. Чего-то не хватало, яъне чизе намерасид. Ҳами дар телефонам ай вақтҳои Турция ва Россия як проект буд. Проекти фоҳишо. Лекин ӯ видеора барои сиёмка кардам хидм тоқа қувват намекардам. Ман медонистам ки мисол проблема мешава, исӯса мешава ва як каса бояд кати хидм мегирифтам. Ва ҳамун вақто, яъне ай ҳамун вақт то ҳозира единственный инсоне ки слишком бад наздик, близкий, искренний, как бародар медонистанд одам фақат баром буд ва ҳамуда фақат бовар мекардам. Ва ҳамуда ҳамин проекта гуфтам брадам хеле проекта чӣ хеле сиёмка кунем. Гуфт мада мақула мекунем, Айхуҷан мебиём мекунем. Тамом. Айхуҷан омад, рафтем биромадем сиёмка кардем. Полностью спонсориша худаш кардам, намедонам чанд суми бечора дошт, гирифт ҳамун видеода задем. Омадем видеора монтаж кардем. Видеора партофтем. Видеора партофтем, пеш ай партофтам канали Авлод Медиа хато накунам 9200 подписчик дошт. Просмотрш ганда безеб буд. Ба шахир мара гуфт ки биё гуфт ака гуфт ҳамин видеора гуфт дар канали ту партоем барое ки канали ту ҳам подписчикош зиёд ай ҳам гуфт просмотрш боли мени задеста ай мои наби 1000 та намегирад ки 2000 та намегирад. Ман гуфтам бра и видео я намуд видеое ки дар любой канали беном парто и видео мезгарад. На самом деле и видеора ма барои чӣ сиёмка кардам? Ман мехостам як чизе сиёмка кунам ки чтоб мехостам амира ва ҳам хешид. Ровно баъди партофтан где-то ягон 20 минут гузашт, видео қариб 30,000 просмотр гирифт. Нахештагем бачо кати нахеле на хирсандимо маълумай, на хафагимо маълумай, космосда паридаст мая просмотро. Комментарио қарапа қараб, лайко қарапа қараб омадастай. Ман гуфтам ози 50,000 просмотр мешава, ба ман мерам хона. 50,000 просмотр шид, ман хона рафтам. Дуруни 2,5-3 соата канали ки полни рост нахели бигем ки мурдаги 3 соата 50,000 просмотр гирифт, ман хона рафтам. Сари офис омадам, хабар ҳама ком, ҳама ҷодам, озодӣ позодӣ ҳама ҷодам. Видео биромадааст, ман гуфтам ака бояд ҷавоб диҳем, тайёр шем бачаҳо. Салому алейкум каменчико. Ҳамон видеое ки ман кардам ку ҳамуро аввал то охир тамошо кунем ба гав занем охи. Ҳама каса тайёр шидем. баъди 16 соат уже полрост баёнотамонро додем чӣ хеле ҳаст. Ягон кас ягон ҳамин чӣ хеле ҳаст ҳамон хел. Уша хай уже медонем. Радиои Озодӣ биромад мода. Барон да биромад, барон гуфт ман наметавонам шумо да интервю. Ман гуфтам ман метавонам интервю. Рафтам Радиои Озодӣ да интервю додам. Пеш аз интервю камерачаи хидмат мондам, гуфтам сар кунем. Радиои Озодӣ гуфт чӣ кор кардасти? Ман гуфтам ман блогерам гуфтам. Ман гуфтам камераи хидмат мемонам, чтоб интервюе ки мо ҳозир карди шумо запис мекунем, хидм да гирам. Пага ки гапои ман дигар хе накунем ки дигар хе передават накунем ки чтоб ман да проблема нашо. Ту умный будаист. Ман гуфтам о ман умный.
ва на самом деле аму гапҳо ман ҳархела карда пирдават кардам, хайрият аму флешка дар дасти ман буд ва ҳамун флешка мара ягон ҳам хешид ки ҳамун флешка кати ма ҷавоб гуфта тонистам баъди ҳамун интервю. Вот баъди ҳамаи ҳамин коро худо ба шукр ҳама сол шид, ӯ медиада янамуди мора бировардан нишон додан, мо ҳама чия мехондему механдидем фақат барое ки ӯ уҷа двухсторонне мнение буд. Як кас хоини миллат мо бировард, як кас короче шумо заказ ай Америка гирифтагин чанд сум барои сум гирифтен исус агар намедонанд ки гишна хоҳем дар хона дар офисо гишнаем там сум надорем барои ягон движение кунем. Хиёл мекарданд ки мо ягон гарани сум гирифтем барои кор. Барон як трек хонд, доғи судӣ навис хонд ва мехостем ки клип кунем. Ма Шӯҳрат Барон мошиниш бечора бензин дора надора, ипараи шаҳр мерем спонсор мековем, упараи шаҳр мерем спонсор мековем, упараи шаҳр мерем спонсор мековем ки чтоб ҳамун клипа я намуди кунем ки ақаллан ҳами клипа снимат кард тонем барои ки спонсор набуд, барои даже я аппаратураш даже просто ҳамун сиёмка куниш да қувват надоштем. Ягон кас гап мора нагирифт, ягон кас нахост короче дастгирӣ мекунам. Зиқ нашидем. Барона гуфтам брат баъди ним сол рекламодатели нахе қатор местам, ма ва ту мешин нахе выбират мекунем кадомиш кати кор кунем. Инаиш мешава, инаиш намешава, инаиш мешава. Ва барон гуфт ки медонам, гуфт братам, ай хотире ки ҳаму гапу чапо шид, офис моро маҳкам кардам, компютеро моро ҳама гирифтагӣ будан, на камера доштем на ҳечи дига, сиёмко моро бас кардем, ҳаму хайпи ҳаму видеои фоҳишо кардем, Навални будему, леки видео сиёмка намекардем. Ба ахир ман гуфтам ки ман бояд уже сар кунам, барое ки каналам 2.5 моҳова ягон чи надорам. Пеши акаи Мансур Нигматов рафтам, диҷей Аладдин. Гуфтам ака салом алейкум сози тенҷи, ман блогерам. Гуфт мешиносам. Гуфтам ака мара дастгирӣ ки барои камера памера кати мара сиёмка куне ки сум надорам. Гуфт туғрия. Видеои тарбуза тобистон буд. Рафтем акаи Мансур кати сиёмка кардем, 3 мошин буромадем барои я видео сиёмка кунем. Тарбузора микрофоном, я намуди микрофоном как будто кистам при плай, неки пл надорам, бечора акаи Мансур полный спонсор яму видеора хидиш кардаген. Баъди ӯ якчанд видеои дига кард. Ҳазор раҳмат акаи Мансур, шумодам барои полностью хизматотон то ҳозирам. Миннатдор. Баъд оста вақт гузашт, монетизатсияи ман ҳолям ҳуй нашидааст, ҳолям ҳамун қашшоқӣ, ҳолям ҳамун бепулӣ, лекин кам рекламагирия сар кардам. Иша кам ҳамун роҳпулии исус ягон чия пакриват мекард, ягон шикампулӣ. Ба барона гуфтам брат, гуфтам ё як чи дига кунем. Гуфт чи? Ман гуфтам ман дар тори мошин мебурам, ти 120 ҳай мекунӣ. Гуфт ти далбаёбӣ? Ман гуфтам ҳо, биё бикунем. Гуфтам мо дар як чи дига нарасидестай. Гуфт тамом мекунем. Гуфт дар куҷо? Ман гуфтам дар роҳи Регар. Ваям бечора я розӣ шуду, ба ман истодам, гуфтам хидмо, гуфтам коромо дела шидагия. Суд рафтестай, бояд суд шава, фалон бо мора штраф метавонем, ҳозир дар тори ибо ира кунем, ё ки проблемаи сахт мекунем хидмода, ё ки ягон чи дига. Яъне ки роҳ набуромадем, қонуна вайрон накардем. Рафтем як мебинед дидагӣ мкам видеора дар тори мошин хидмат свор кардам, барон 110 ҳай кард. Баъди видео буромадам, касе барона меяд ки ти мега
хато кади ҳамо видеора яки ягон бояд намекард яки ҳамо Рустам ягон чӣ мешид теда гарени проблема мешид ма барон мегардам мега агар Рустам ягон чӣ мешид ӯ видео намебиромад ҳама қа видео съёмка кардам худо ба шукр лайко 10,000 15,000 просмотр 300 400 500,000 кам 150,000 спокойно мегира видеое ки 15 минута 20 минута 30 минута спокойно мегира лекин таги ҳамо комментариё полностью я намуди бачаҳои клуб менависанд фалони фалон кунамта эхе кунамта охе я бор да клуб ка наметавони ус гуфтан ҳами айрӯзе ки ҳами бачаҳои клуб нависанд ман хина цел мондагӣ будам ки ман бояд клуб брам да клуб бояд пранк кунам кишто хай клубам замин Тоҷикистон охи марам тоҷик ма паспорти тоҷикӣ дорам ма дами Тоҷикистон таваллуд шудагим любой сантиметре ки дами дохили Тоҷикистон ӯ ватани май давлати май шаҳри май клубам шаҳри май ҳеҷ гап нест клуб мерем шахра гирифтам рафтам клуб да метавонистам дига хе пранк съёмка кунам яки именно гӯшти худ дира выбират кардам барое ки мехостам ҷанг шавам мехостам ку бинам ку ами клубиё ҳамақа дерскиян клубиё ҳамақа гандан клубиё ҳамақа ранге ки даму комментарие менависанд ҳама хел мисол бигем ки жёсткию там и чизро ман медонаму не ки просто ҳамира проверка кунӣ фори тамом омадам клуб съёмка кардем пранки клуба ҳаматон тамошо кардагин бовар кунед ғайр аз и ҷангу и суснош бо як намуди меҳмондорӣ тарафош ҳастай уқа ҷояи пулисош ҳастай ош ҳаматон хито медонед центр даем очашо бара ман вақти клуб омадам ман хиёл кардам мара ҳеҷ ка намешноса се паркай паркошо навай я парк медром акай Рустам сози иш медавай қафо съёмка ки намемона талпачо айқафот бибе намеша дига парк рафтем уша се парк рафтем съёмка кардем ҳама ҷода мешносам ман гуфтам ман ҳамуҷа хит кардам ки дар таво Тоҷикистон дар интернету ютуб пеш рафта ки дар клуб вақте мешносамта хай дига чӣ кор мекунем ӯ одамое ки Россиядан по-любому мешносам центр да будем ки райдер омад кати ҷурош гуфт созем тенҷем гуфт иҷа опасная гуфт яке ягон гизалаи девонаи бадажда меғалти проблемаи сахт мешавад биё гуфт брат яде бародарои дига буданд диловар ино ҳазор рамат шумо даки ҳамуҷа поддержка кардем гуфтанд ки иҷа опасная как никак биё гуфт мо страховка местем як ягон ҷанги сахт шид мо ҷидо мекунем мада приятно шид бахда мада приятно шид одамое ки наво мебини шона якум ошнос меши ҳаматона раҳмат бачаҳои клуб хизмат кардем ҳамуҷа пранка соқу саломат гузаронда омадем не ки сари видеода ман чӣ хеле ки хостам ҳама хел кардам ина омадем шаҳртон айтаги ҳаму дарвозаи клуб баъд яъне ира ман ба чӣ мақсад гуфтам баъд ки мара мекушед ман омадам хай хонаи худам омадам хай малина хонаи шумо омада бошам хонаи шумо ман меҳмонӣ омадам ҳамин мақсад кардем хеле издевательство кардем не ҳамин хотир бачаҳои клуб жителёи клуб ҳаматон дазор рамад саломат бошем баъди клуб пранки хуҷанд ман ози ин чизоро оста барои чӣ камкамӣ нақл кардастам барое ки ин ҳама чиз дар 2019 чизе ки ман дар ҳаётам гузаронам айқафои блогерӣ ҳамеро шумо нақл кардастам чӣ хел ман то ҳаминҷара омадам хуҷанд рафтам пеши акай Фаррух Ёрматов ако шумо соз хуб тенҷ хай ман фалон блогер ман мехоҳам кати духтарои шумо як видеонавор кунам форматаш пранк шавад
ака суҳбат мо як намуди хушук гузашт ки Ситора мо ядгари мо туғри гирифт барое ки акаи Фаррух Ёрматов и продюсери дугонаҳояй ҳамун канали Ёрматов ӯ ҳар кас кати видео намекардааст. Ситора мо бахшиш зиёд. Ситора мо як намуди туғри гирифт, розӣ шид. Рафтем кати духтарако сёмка кардем. Дутта пранк кардем. Якта барои канали ваё кардем, якта канали хидмда кардем. Як материала улода додум, якташа хидмда гирифтам. Омадам монтаж кардам, партофтам. Видео дуруни 2,5 рӯза 200,000 просмотр гирифт. 200,000 просмотр дуруни 2,5 рӯза. Қариб 25 минутаи видео. Бовар намекунед, то ҳол даже монетизация гиров набуд. Ай ҳамун видео ягон сум кор кардаги нестам. Баъд чӣ шид? Баъд фаҳмидам ки Фаррух Ёрматовда проблема шидааст. Яъне ки ҳамун власти Хуҷанд гуфтиянд ки шумо хуҷандиёро шарманда карден. Яъне ки вақти ман клуб мерам пранк мекунам, маро уҷадам мезанан, исуси мекунам, типа клуб зурай там исуси, хуҷанд мебиём, ман пранк мекунам, бачаҳоро там грубо говоря издеваться мекунам ва хуҷандиё типа лохан ёки там ягон қиланам хеле инами чиза искажат карда халқам хеле нишон дод ва гуфтанд ки намо бачаҳое ки даже ҳамун наворда буданд гуфтиянд ки мо намедонистем исуза рӯи ҳаматон сиёҳ. Ман баъди любой пранк ай ҳама бахшиш мепурсам. Одаме ки бахши мара қабул намекунад 50 сум 100 сум дар дасташ метам, бовар ки ман ҳеҷ чизро сёмка намекунам. Мегӯям просто ҳамин даъвогар набош. Ман ҳеҷ чизро шумода сёмка кунам, ки ман ҳамҷа сум додам барои пранк кардагиш. Не, ҳамашон розӣ мекунам, механданд, даже камерода хеле мекунанд. Ман ҳамун чизро просто намондум. Фаррух Ёрматовда проблема шид. Фаррух Ёрматов ай хотире ки телеканал дора барои сухт. Телеканал номаш Саломай. Проблема шид. Ман да занг зад гуфт додар ҳамура удалит ки. Ман гуфтам намекунам удалит ака. Барои ки контенти май. Хай хотири ма кuni исуси кuni удалит ки хай нон хӯрдем исуси. Ман гуфтам хай биё хай чӣ хеле боша набоша. Рафтам, не нагуфтен. Полностью хизмат ма карден. Майли ака мегирам ҳамун видеоро мегирам. Яки дар дуруни ӯ видео ма 10 реклама доштам. Яъне ки одамое ки ай ма реклама заказ кардагианд дуруни ҳамуда ма ӯ реклама дар телерадио ман чӣ хеле ман ҷавобшам мегӯям. Гирифтем видеоро скрит кардам. Видео ягон 3 ҳафта маҳкам буд. Гирифтем бо ҳуиш кардам вақте уже тиха шид ку. Ҳамин хотир акай Фаррух Ёрматов агар шумо хафа шидагӣ бошед ай ма як бори дига узр. Не ки шумо бояд хафа нашед. Бояд и контенти май. Ман пеши шумо омадам, уққа роҳ рафтам. Видео сёмка кардам, мара меҳнату машаққато кардагим ака. Шумо бояд с точки зрения блогерства, с точки зрения контент-мейкер, шумо мара бояд просто бифаҳмед тамом. ҳазор рамад ҳамуқа гуфтанӣ будам шумо дар акаи Фаррух. Ва омада охири солда расидем, омадем ба як уровень биромадам ки уже кимчхе пранк хидаш уже дилма гирифт. Иш гап мезана, уш гап намефаҳма. Да иҷа мегӯянд ки эй пранк чизи мо нест, менталитети мо қабул намекунад. Охе гӯш ки брат, бародар, апа, хола, ота, там оча, тағои, дедушка, мома, гӯш ки як бор. Ҳо менталитети мо қабул намекунад. Ман шуморо як гап бигӯям. Агар ҳамин чиза ма сёмка карда шуморо нишон надам, менталитети мо ҳам хеле дар ҷош буксават карда истодаам мегирад. Ҳамин ман ҳастам ки ҳамин чиза сёмка карда истам, бага ягон гапам шава, эй хай ҳамин пранка мега, хай давлати мо дамаст пеш рафтаст мега. Не ки все равно дилма кам дар гирифт, ман гуфтам ки хай биё ҳамин бозори пранка холӣ кунам, ку мебро ягон пранкер метавонад ягон пранк карда. Просто холӣ кардам, ина тавозира пока наблюдат карда истам.
ҳамин ягон пранки броя просто 100 000 гира як рӯзда ман мебинам боги хайна хай кардиам тонистастам ва оста контент маълиш кардам омадам расидам ба номи канали худам чахчах гапчап як проект кардам ва хиёл мекунам ки ҳамаи шумо дар мақулай ва ай рӯзе ки ҳамун чахчах гапчапа ма сиёмка кардан сар кардам ҳамун рӯз монетизатсияи ма гирон шид ва имрӯз ай рӯзе ки чахчах гапчапа сиёмка кардем имрӯз чанда 14 ровна 1 моҳ шид пага даже баъди 2 рӯз 1 моҳ мешавад ва имрӯз ман просто чӣ хеле гуфтам ки шумо искренне мешавам ман шумода доходе ки дар дуруни 1 моҳ яъне декабрда кор кардам ман шумода нишон доданам ки ай блогерӣ 1 моҳда спокойно чанд қасм кор кардан мешавад. ин кора бисёр кас намекунад, ин кора шояд ки нишонам даже наметиҳанд бисёриҳо, лекин ман мехоҳам шумода нишон тиҳем 1 моҳа доходе ки ютуб мада данный момент овардеста. ина доходе ки дар дуруни 1 моҳ ман ози кор мекунам 2000 зиёдтар $2000. И беғарзи рекламау исусан. ҳози шояд ки бисёриҳо мегӯянд ки там чива чизро нишон додӣ, ҳози бо налог меган, ис меган, ус меган. Ман лично как гражданин Республики Таҷикистон, как законопослушный гражданин, ман мехоҳам ҳамин чизда гиран налог кунанд, битонанд бикунанд, ҳамин қонун кардем. Ман метавонам. Ман ҳамин чиз ҳамин дар замини Тоҷикистон нон хӯрдестам, пул ёфтестам, метавонам. ҳамин қонун карди кунам, метавонам. Ҳеҷ гап нест. Ман просто ирӯз карди шумо настоящий Рустаме ки ҳамин шумо как пранкер мешнозед, как кал мешнозед, как там Ашуров мешнозед, как чахчах гапчап мешнозед, чизе ки имрӯз ҳози ай даҳани ма фаҳмиден, настоящий Рустам инами маем. ҳамин хотир ман ирӯз карди шумо просто бо наздиктар карди шумо шиносу ҷура шидам ва ман медонам ки ин видео шояд ки даже 10-20 ҳазор просмотр нагирад, лекин ҳама одамое ки мебинанд маро ҳамин чӣ хеле ҳастам қабул кунад. ва 2020 сол мақсади ма аввали худо 2021 да диромаданда 300 000 подписчик как минимум. ин чизда ма гарани баъд бовар дорам ҳеҷ нестай, барое ки августи инами моҳда, августи 2019 ма 27 000 подписчик доштам. ина дуруни ним солда 100 000 кардам, 100 000 зиёд шидам, 120 шида созем. ва яке аз целои мақсадои дигам ки брам кира пранк кунам, Эдвард Била. вақте ҳам Эдвард Била ма пранк мекунам, ба ма худам мегӯям ки ман метонистам, одамо ҳазорҳо одам мегӯянд ту метонӣ, мегӯям ма бовар намекунам. ҳамура вақте пранк мекунам мегӯям ба ма тонистам. ва якта контент карди Амиран Сардаров, цели ма дар 2020 сол. в общем бо шумо Рустам Ашуров буд. ҳазор омад. ҳаматона қучоқ кардам. саломат бошен. И конечно же подписку, лайку там Иисусна не забывайте. Мали, саломат бошен. ҳазор омад. Вот так вот, как всегда, рядом с ним стою и нервно курю. Как же заработать на нее? Такая она вот. Как пирожное.